салому алейкум бародарони азиз, апа ва хоҳарони азиз. Аз ҳаматон бо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин модар имрӯз бемор аст. Аз ҳисоби тарс ҳамин модар беморӣ ранҷ мекашад. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем ки ҳамин модарро ёрдам кунед, кӯмак кунед. Боз ин модар чӣ касалӣ дорад ҳамаша худаш нишон медиҳад. ин ҳамин модарро бинед хитон хай бародарои азиз. ина захмо дар танаш пайдо шудааст. аз ҳисоби тарс ҳамин ин захмо. ҳама ҳисоби тарс. дастош дам аст, почаҳош дам аст. агар имконият бошад ями ҳам майда хитон ба чашмои хитон мебинем ва бовар мекунем ки бародаро, агар илоҷ бошад, зараям бошад, камака кӯмаки хитона барои ҳамин модар бирасонед. Бисёр аз ҳисоби беморӣ ранҷ мекашад. бародарои азиз, аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳамин рӯи экранда номерои картаи ҳамин модар хидча, номерои телефони хидча, мақсад ном фамилия хидча. касоне ки мехоҳед ки мақсад ҳаст бародаре ки мехоҳад занг бизанад ҳамаи общиями мақсад ҳамин ёрдамаш кунад. аввал занг занед, бипурсед аз аҳволаш, омада кӯмак кунед. ҳамаш бо адреса мега одаме аст ки мехоҳам бибинад ёрдам кунам. аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳамин модарро ёрдам кунед. хай модар хиш дар пеш мешудагия гап задан ҳар одам ҳамсу гап зад наметавонад. мо хозир худмон ҳамин видеоро кунем, гап занем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем ба ин модар кӯмак кунем. бародарон ва хоҳарони азиз, аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамин модарро кӯмак кунем. каме ҳам бошад кӯмаки худтонро бирасонем. ҳазор раҳмат пешакӣ ҳам нафароне ки хайр мекунем. худованд хайртонро қабул бикунад. худованд ҳаматон нигаҳбон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.